Ҷигарҷон, ту медонӣ, ки дар пеши шоири ҳозирзамону ҳозирҷавоб истодаӣ. Ман яке аз шоирҳое ҳастам, ки сурудҳои классикро, оҳангҳои классикро ба оҳангҳои ҳозира алраштов мекунам, яъне шашмақомро бо реп, фалакро бо реп омехта карда, як эҷодиёти нав таваллуд мекунам. Мехоҳӣ, ки як аз эҷодҳоям якта барои ту бисароям? Қишлоқаки ман, қишлоқаки ман бӯи чал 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 чалпак, чалабу чалабалабу лаб чала чалпак дорад. Ширинӣ, шоколату мармелату асалату қандалату малмалату ирису барбарис дар лабои магазин дорад. Аз чӯби дарахти беду туту шафтолу қаролу заролу зардолу дар лабои хона, гавҳораву киласкаву ходоноку калакутӣ дорад.